ассалому алайкум тамошобинони азиз, рӯзи ҳаматон ба хайр шодӣ бошад. хуш омадем ба канали оилавии мо. имрӯза видеои мо сар мешавад ай распаковка. Аз сайти Tikitex як ду чиз заказ кардам. аз якҷоя распаковка карда мебинем качестваша, ана сифати чизоша. иншалло ки ҳамаша шумода мегум нишон метиём. кадоме ки чизое ки ман заказ мекунам маъқулш мешавад, метавонед ҳама вақт силкора якум комментария дастрас кунед. фақат ман закрепит мекунам дар якум комментария ки шумода удобни боша даромада заказ кардан. якум чизе ки ман заказ кардам аблоҷонда комбинезон заказ кардам. материалаш ранги пледай маллоима ки гарма как мегира кудака. нами зимистонда айтаги куткош мепӯшонам мебарумша беҳад нағзай. вай поёнша бинед кушодаги хушрукадаги барои кудак пампес пӯша вай намекунада намеҷиқа. бахшиш камтар озом гирифтагиай камтар гирип шиде мазамон нашиде. ана диюм чизе ки заказ кардам нозияҷонда заказ кардам костюм. ай хеле костюмияте дора камтар тинукай вай. ин бинед чихе ғавсай маълума ки чихе гармак мегирада зимистонда. барои нами ҳози пӯшидан как расай размерша размери 30 заказ кардам. 128 ҳастай размеро чихеле 122 ҳастай унҷода 30 буду 28 будам хеле буд. таваккал бахдум ҳамин сира заказ кардам ки хушрӯ как раз ченаш будай. ана баъд бо якта пастелни бельё заказ кардам. аз нишонтон метиём начосша бинед чихе хушрӯи духтаро. афсус ки хеле дарозои хушрӯ нестайда ба размери калоно. ана духтаро пастелни бельё бинед чихе хушрӯй камтар хел мужской стилай звёздочкаво мақсад сиёҳу сафедай беҳад аҷоиботай. ман дар диван кушода нишонтон метиҳам беҳад мазеби хушрӯй. ина аблоҷонда пӯшондум бинед да танаш кушода ки хушрӯи размери калон заказ кардам ки баҳордам пӯшада қаҷазир намекунанд квартирада ҳам чизошон напана майда мешава. калонтар ҳама вақт запаскати заказ мекунам ки долга пӯша кудак чихеле даро калон меша. бозӣ када гаштай хадуна кишта. силкаи ҳамин сайта дар якум комментария закрепит мекунам. ҳар як чизе ки ман заказ кардагиём силкаҳои ҳамаша бо адела мемонам духтаро. силкаи нами комбинезони абдуллора ай костюми нозияра ина пӯшондемаш чихел хушрӯй. ай пастелни бельё ки нишонтон метиҳам дар рӯи вай диван ҳамаша аделна силкаҳоша мемонам. бо сайтам силкаша мемонам ки даромада ассортиментша бинед духтаро. даромада худтон интихоб кунед чизе ки маъқултонай. ман ба вкуси худам вем ба ваи худам маъқули дили худам заказ кардам. мумкин шумода бо дигар чизо маъқул боша ё ки ҳамин чизе ки ман заказ кардам ҳамин маъқул шава. барои силкаҳоша мемонам ҳам сайта мемонам ҳам силкаҳора мемонам ки шумо даромада ёвен тезтарак чизе мехостагитона. ина духтарако пастелни бельё наводочкаош простинаш пододеяльникаш ҳам хел кашидам ки гилша бинед шумо. материалаш паплинай ҳама вақт ма паплин заказ мекунам беҳад нағзай. светш гӯем ягом хел намешава мулоими хушрӯй бақувватай тез безеб намешаванд. ман як сол пеш заказ кардагиём хушрӯ истодиям духтаро. метавонед смело даромада заказ кунед. ай силкае ки дар якум комментария закрепит мекунам. дӯстони азиз инҷа мо дар як рӯз дигар саҳар кати шавҳарам гуфтам ки тоҷикистон меҳмон мебиёяд бачаи аммаи шавҳарам қати зану фарзандашон. иншалло ҳозир рафта ягом чи тайёр мекунам дарсахон мекунам. барои чи мебиёд чанд чиз дигар дар кор мешавад. ина духтаро харид карда баромадам ҳозир рафта тез як дарсахонча хушрӯак тайёр мекунам. ҳар дафъа худам тоқта мебарам пушаймон мешавам. харидам бисёр мешавад баъд вазмина хона бурдан қин мешавад. шавҳарам аэропорт рафтан хайш гармӣ вообще намедонистам. гир мошинта инҷа. духтаро дарсахони ман тайёр шид. ҳай дарсахони хоксоронаи мо
از مهمونمونم میرسن انشالله عبیده آشان میکنم. برده عبدالله آچم نادیرم بر نازیه در رو تریزور هم روی ماندو که هوا گرمه. این نازیه آزی اومد و در شکل میبره. این کامناتا یار بشکن. Эй, هوا گرمه. Там же жарко. Холодно? Вот так не делай. Пусть так. Не, это горячо было. Чанта, тебе интересно, дура, блюдо грехи. Книжка, дура. Идем. Вот это пошли. Вот так. Да где ты? Фуки, Нозия, Ко, Нозия, лучше тебе? Могу есть. Можешь есть? Идите играйте, сейчас гость придет. И комната куда кухая, надо тенджа. Там жарко, иди, Нозия, так иди. Открой. Иди игрушкой, куда ко. Она и тарафта вайома. Борома, бороки. Ай, Турция мевардым, кам-кам еттім, я комташ мондagi, ай. Комната куда ко. Трезаш. телевизор اجازه دادیم اگه سیماش که راست میکنن با کودکا خلیگانی میکنن. این دیوالا ببین چقدر نویسیان کودکا. حالا اینجا همشه ان شاء الله که وای میکنن کراسکا میکنیم پیش رفتن. Татай, А как это тарта? Ну что татай نمیراد؟ دوستان عزیز، مهمونای ما اومدن. شکرانه خدا ساق سلامت. اینجا کودکای ما قطعی کودکای ویو داوپر دارن. دو تا پسرچای ویو، سه تا خلیگانای ما. عبدالله هم تشیده. همه خیلی بازی کردستن. نازیه دامی پلاشتکا با سمکات غلطید. سمکات کتی غلطید. فکرش هم خیلی کافی درنگی فکینو دیرشتگی بود. اما خشتگینم. بردیم وایش کردیم دختمش یک 4 کوکای 5 کوکای دختانش ایرم. نمیدونم این کودکو چی بای خیلی دمی دردم غلطی دستن. نادیر جان سال شد با اینش هم خیلی بزیب زد. نادیر این بچه با قوت این نازیه هم خیلی نازک جینگ کدام خیلی غمی داد. ولی شکرانه خدا که بهتر شده که داوپر کده گشته. در اینجا آش ما هم تیار شد. به نهایت آشی نغز آمد. آشی به مزه آمد. دیگای امیسته همه وقت آشای مخشش میبیره. کدامی خواهشی زکاس کردن داشته باشه در نمره من نویسه. نمره من را بکتون همه پد پیچگوی من میدونم. دستت که هم ما شهر روسیه میکنیم. نرخ دیگای امیز 5 تا چیز در کمپلیکتش داره 10500 روبل. نرخ منتورکش 6500. نرخ چاینیکش 2500. خواهش زکاس کردن داشته باشین مرحمت نویسین. دستافکا فقط با روسیه میکنیم. طرف تاجیکستان ای روسیه بیرون نمیکنیم. دستافکا فقط با روسیه دستافکا میکنیم.
اینجا دخترها کودکا را بریم برآوردم. نه کاستیومش نازیه پوشید نادر جون велик дагашта якта калисош кушода шидагия ака хайкания ёд гирифтасе бе калисо ба якта калисо занозан дора як камизони абдулорам пушондум камтар ҳаво хунукчашда яблош бо вайш пушондум жепри ғалсак пушондум ша яҳад кудако хирсандӣ дорам очамкати биромадем ҳама каса камтар сайри гашт мекунем баъд бо хона мерем. тамошобинони азиз, аз ҳама шумо миннатдорам барои комментариҳои беҳтаринтон, барои дилбардориётон. дар видеои пештара бениҳоят комментариҳои нағз шид. хеле хирсанд шудам ки ҳамқа апаву хоҳарои меҳрубон дорам ки дар бари ма ҳастанд. ҳама ситуатсияда мара дастгирӣ мекунанд, мара дилбардорӣ мекунанд. иншоалло ки ҳаракат мекунам барои шуморо видеоҳои беҳтари хубтар пешниҳод кунам. то охири навора бо мо бошен. видеои мо танҳо барои занҳо. лайку комментариҳои худро дариғ надоред. тамошобинони азиз, зинда ва сарбуланд бошен дар куҷое ки бошен. Ага, смотри, велосипед. Показала уже велосипед. дӯстони азиз, иҷа пункт буда чи вал берест омадем. яда чи заказ кардагӣ будам. ҳамине омадаи расте ҳозир мегирам. меброем. иншоалло тарафи хона мерем ака. шав шида уже дастамон ях кад. и кудако давопар мекунад, хунук намехӯранд. мо дар ҷои истода ях кардем. ҳаво беҳад, ҳавои хунук. ба фикрам ки барф меборад. шабсара заказ кардам нозияда. авфаки шо. Бес. Нозия? Ку Нозия? Давай, Сюрприз! Сюрприз! Торт! Торт? Торт не пазим некати. Ку? Мои. Бери шапкана. Закрутим. Шамола би. Это купил. Торт. Барф ома тарафа чименда. Шапкада калиска. Ку? Шро, а? Снег, ходи, снег. Нодир? И кукай Нодир. Юх, как было. Куда побежал, а? Мотор безгирид ромадам и рафт. Давида то хурда омад. Мама! Чё, испугался? Холодно. Холодно тебе? Идем домой. Быстро кушай свое мороженое. Салом алейкум, дӯстони азиз. рӯзи ҳаматон ба хайр шодӣ бошад. дар тоҷикистон будам ки апай манижаҷон падаркаи беҳтарин кардан. агар падаркаам намеовардан просто суханошон катиам ман сарам дар осмон мераса вақте ки мара гӯем хвалид мекунанд, мара гӯем таъриф мекунанд. бо гӯем плюс ҳамқа дастгиришону ҳамқа меҳрубониёшон бо падарка роӣ кардан. ҳама вақт пешсаф бошен, ҳама вақт дар зиндагӣ муваффақ бошен. апай манижаҷон зинда бошен. командатон яке аз командаҳои беҳтарин бошад дар рӯи ҷаҳон. ина чалаки апай манижаҷон мада падарка кардан. шантонтиям яна тоҷикистон давдум талошат кардам. ҳамқати сумкада ядум биромад. қатило дӯстдор нестам. тамоман чихеле ки мебинед дар видео намекунам чалао ягон чи дастом. хай ба ҳар ҳол ёдоварӣ мемона. як хел вақт мешава ки завқ пайдо мешад дил фасон мекунем ягом. ина духтарако аз тоҷикистонда ҳами хеле тилло хеле гӯем фасоно модаҳай бисёр ҳам хелео мегиранд. ина
ҳозир медонам ки духтарако мепурсам пробашам нархшам грамшам ягон тиллогир боша. Дар Тоҷикистон нархи тилло 3 граммаш 3 грамма 7 граммаш тилло 500 пробаш 585 нархаш 1400 духтаро. тиллои российские пробаш российские гӯем да. Дами Россия тиллои 585 қа қимат места. Ино ҳеҷ вақт амода намераванд. Кадом нарх ка ки мегирӣ ҳамон мефурӯшӣ. Ина духтарако бо гӯем кроми бонусҳои компания Фаберлик, кроми зарплатаҳои компания Фаберлик бо ай тарафи наставникҳо ҳам хел беҳтарин падаркоҳо ҳастай. Кадоми кор кардан мехоҳам марҳамат дар командаҳои мо дохил шавем. Марам иншоалло директорам бе падарка наемонам. иншоалло марам меҳнатошонро қадрдонӣ мекунам. зинда бошен апай манижаҷон, ҳама вақт сарбаланду хушбахт бошен дар зиндагӣ. чӣ қадр ки меҳнати моро шумо қадрдонӣ мекунен, меҳнати шуморо бигзор ҳама коргарои шумо ҳама директорои шумо қадрдонӣ кунанд. дӯстони азиз, дар тарафҳои шумо чӣ хел барф бордеста? Тарафҳои моро бинед. барф чӣ хел сахт задеста, яке ҳаво плюс ҳавоя ҳоли минус нашидай. Ба фикрам ки об мешавад барфу ҳамаш. Ҳоҷи баъди камтар стоматолог записатсия кардагиён. Иншоалло ки стоматолог рафта нашод имплант уже дандоном бояд тоғрӣ кунам. Ай қафои дандоном шаво вақташ уже омадагиай. Барфа бинем чӣ қадр хушрӯ. ма дандонома часни стоматологи умада эҳсос кардестам. ин ҳамҷай адресаш ҳозир омадам кор мебуд кардем ака хона мерем. духтаро барои бегаҳа папутӣ омадем, нон гирифтем. айра камтар соус кардам, соуси ба баклаҷан, зелен гирифтам. кӯдако вообще авқот намехӯранд. инода камтар сосиска гирифтам, сосискаи курини ҳали гирифтам. инҷа овощи фрукти пеши хона монда. ҳама вақт зелени свежи ҳаста, зелен кинза лук ҳама вақт ҳаста, пиёзу гашнич. хеле сосиска беҳад нағз мебинам. авқот тамоман накунишонам ёрти тамом қахирсан демешанам гудаки. вайшам куринияй колбасашам, иншам сосискошам куринияй докторская халяль. баъд я чанд савол шид дар комментария ки ҳамин документҳои то чанд солара дар маладайс меспорӣ мумкинай? то ҷое ки ман медонам то 35 солара. агар ки зану шавҳар ягомташон ай 35 сола боло бошанд мумкин нестай, уже қабул намекунанд. то 35 солара мумкинай. баъд чӣ документ дар кора гуфтанд? МФС равен ҳамуҷода як варақ метиҳанд полни пуштуру гӯем ҳам чизе ки необходимае навистагиай. ягом тайвай дар калаи ман нестай. амро равен ҳаму МФС ҷотон гирену спискарао баъд як табакта сабират кунен. чизе ки навистагиай ҳамуҷа. рости гап ман ҳаму спискаша дидам, сарам то хурд. дига гуфтам юрист нанимат мекунем. ҳаму юрист худаш ҳама кора буд кунад. оз камтарак вақт дорем, намедонам успед мекунем намекунем. барои падоват кардан хона тайёр ки шава, иншоалло прописка карда баъд бо бояд ки дар ҳамун вай зиндагӣ мекунӣ, шаҳре ки зиндагӣ мекунӣ 5 сол прописка бошӣ. ҳамун 5 сол вақт мераса намераса оз намедонам. хай дар насиб тақдир мон боша. агар иншоалло ки падоват мекунем, набоша ҳечи ҳаракат. хонара месозем, квартира ҳам мегирем. ҳамаи чиз реально возможно. иншоалло ҳардумон кор карда соҳиби ҳама чиз мешем. дар ин дунё ягон чизи невозможно нестай. ҳаракат кунӣ ҳама чиз мешава. пеш ҳама умедам дар ҳамин маладайи семьява този адобридам накунанд зиқ намешавам. барое ки ман стабилна оилики хидмат дорам, ҷои кори хидмат дорам. иншоалло қати шавҳарам ҳардумон ҳаракат кунем, ҳамаш мешава. дар ҷои хӯроки шумо тайёр шид, кадоми хурдеста боша иштиҳои таом. ба мо низ ҳамчунин имрӯза видеои мо ба охир мераса. худоёр мададгоротон.